салому алайкум бародарои азиз. Рости гап фасли замисон фаро расигист. Аллакай чилаи замисонам дуромбагист ки аллакай чанд рӯзи чилаам гузашт. Бародарои мо хоҳиш карданд ки бузои кӯҳӣ яъне нахчироро рафта ба навор бигӣ. мо имрӯз баҳри шумо бародаро сухани шуморо дар заминам монда ба наворгирии нахчиро раҳсипор мешавем. ба ҳамин хотир бародаро аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳангоми тамошои видео дар канали мо обуна шавем. Обунашавиро фаромӯш накунед, зеро ки пешравии канали мо аз шумо бародарои азиз гиромиқадр вобаста аст. сухана бисёр намекунем, ба тамошои нақширо шурӯъ менамоем. марҳамат, тамошо кунед. бародарои азиз, нахчироро тамошо кунем ки дар болои барф расипоранд. нахчир асосан ҳайвони кӯҳнист ки дар баландкӯҳҳо зиндагӣ мекунад. ин шабу рӯз ки вақти ҷӯгирии нахчиро ки аст, аз сабаби барфи бисёр дар сарокҳо ки меборад, нахчиро маҷбур мешаванд ки камтар ҳаракат кунанд дар ягон мавзеи кӯҳӣ бехайф ки аз тарма паноҳ замисонгузарониро дар ҳамон ҷо интихоб кунанд. ин бародарои азиз, тамошо кунем ки бучаҳои имсолаи нахчир аллакай 7-8 моҳа мешаванд, зиёдаи 7-8 моҳ. бибинед ки қариби ҳамвазни модари хичнишиягин.
дар айни замон дар кӯҳсорон қадар барфи бисёрам наборидай. бибинед бародарои азиз ки бе ягон маъмуният бузои кӯҳӣ гашту гузор карда истанд дар кӯҳсорон. табиати зебои диёрам тамошо кунед ки чӣ хел барфпӯш ягисту чӣ хел зебост бо бузои кӯҳӣ. вақте ки барф ки бисёр ки борид аллакай нақчирам эҳсос мекунад ки хайфи тармафароист дар ягон ҷойи муайян дур аз тарма замистонам мехел мегзаронад ки он даврара шикорчиҳо овган мегӯянд ки фақат дар ҳамин дарни ягон шӯхай дарни ягон кӯҳи калонай замистона сипарӣ мекунанд. ба мурури замон фасли баҳор ки фаро расидан гирифт оҳиста оҳиста нақчиро боло буромадан мегиранд. ина тамошо кунед нақчиракҳои моро. ин аллакай исмгина мебинед бародарои азиз ки нақшибучаи ҳамисола наракай яъне таканақчирак аз сабабе ки асбоби наворгирии мо сепочка яъне трехночка штатив надорад. ба ҳамин сабаб камтар вақте ки наздикӣ мекашем меҷунба. ба ҳамин хотир иншоаллоҳ мо заказ кардагим ба наздикӣ дастраси мо мешавад. кӯшиш мекунем ки бо наворҳои хубтару зеботара барои шумо бародарои азиз пешниҳод намоем. тамошо кунед ки чӣ хел боло бурмаистанд нақчиракҳои моам. нақчиракҳои моам оҳиста оҳиста паноҳай чашм шида истанд. ина аллакай дар дарни шӯх ҳозир медуроянд. дар ин ҷо ҳам навори видеои мо оҳиста оҳиста ба поён мерасад. аз фурсати муносиб истифода бурда раҳмат ба шумо бародарон ва кулли бинандагон ки вақти азизи худро дариқ надошта наворҳои видеои моро тамошо кардаистену канали моро дастгирӣ кардаистед. хай инҷо бародаро навори имрӯзаро ба охир мерасонем. бигзор ки дар ҳар куҷое ки бошем аллоҳи бузург ёру мададгоратон боду дар касбу коротон аллоҳи якав ягона меҳрубон баракатш ато фармояд. хайр.